Ты сядешь, ты понимаешь? Ты не боишься? Готов сидеть. Ночами здесь ночам сидеть. А зачем тебе здесь? Зачем здесь ночами сидеть? Я не пойму. Она не может смотреть. Ассалому алейкум, бардор хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯза барномае дар бораи якчанд видеои мешавад ки дар ма рӯй кардан. Тамошобино марҳамат бардор шумо метавонед, агар ки надонед, мо телеграм канал дорем, группа, личка, в общем хабарро аёҷа мебинед, метавонед чақчақ кунед ҳамроҳи мо ва ягон дархосту видеои дошта бошед ки мехоҳед мо уро пешкаш кунем ба мардум, метавонед дар уҷа бифиристед. Ссилкаш дар якум комментария маҳкама. Яъне ки имрӯз гап мезанем як видеои рӯй кардаган ки пасути хабар неву ҳодисае ки бо як муҳоҷир рух додагиай, аниқтараш яъне ки як муҳоҷир кардагиай. Дигареш боша хабарае ки бисёр одаморо нигарон кардагиай ки и чӣ гуна чӣ ҳолатае. Ва пеш аз ира фаҳмондан як чизи хеле ҳам муҳими дигае бардоро ки шумо медонед, ма тавсия метавам дар шумо авиакассаро ёин ки одаморо граница мебаранд. Гап дар чие бародаро? Хушрӯ гӯш кунед. Дар ҳаминҷа перепутат мекунанд бисёр одамо. Мисол одамеро ки ма тавсия додагим барои граница бурдан ба мошини майда, да ӯ занг мезанану авиабилет сироғ мекунанд. Бародар ҳамихе кори мақсад ҳам ӯро ҳам айхитона душвортар мекунад. Ҳар як ҳамун одамеро ки ма реклама кардагим номрои алоҳидаи худшона доранд. Мисоли наҳози чӣ хеле ки дидести дар ҳаминҷа мошино рафтесай ва инами номерай дар болои экран. Ҳамин номер тра ба мошини майда границаи Қазоқистон мебара меёра ва ҳамин номер танҳо дар ана ҳамин ширкат дахл дорад. Тамом ина номер и марда границаи Қазоқистон мебара ба мошини майда. Так як тараф мегзаронем мерем. Ана ин одам боша авиа парвоз авиане ки дар болои номерам нависондагиай. И дигар ширкатай ки ин мардак дора билетҳои ҳавопаймо, билетҳои самолёт ва услугоҳо барои тафтиш кардани ҳуҷҷати дигар коро ва ҳамчунин и одамо метавонанд ки шуморо роӣ кунанд ба граница тавассути самолёт. Яъне ки ин авиакассае ва дополнительни услугоҳо дар дохили худи авиакасса дорад. Илтимос бародаро фаромӯш накунед, перепутат накунед. Так акнун бародаро ҳамроҳи шумо ҳоло сар мекунем аз якум видеое ки дар ма фиристодан. Тамошо мекунем дар як ҷоягӣ бо ҳамроҳи шумо ва фикрҳои худмона дар ин бора мегем. Она заслужила. Чего она заслужила? Зачем ты это сделал? Заслужила. Я его негде жить буду. Зачем один это? Нет, ты зачем это сделал? Тебя же посадят. Ты не боишься, что ли? Я уже готов сидеть на следующий. Ну, дурак ты. Я сидеть до утра. Ну, дом-то не ты построил. Дом-то не ты построил, ты понимаешь? Я трудился здесь, душа Что ты положила. там трудился? Ты не знаешь, что я трудился. Ты сама знала, я здесь, бля, один, бля, крыши делал, все делал. Вот это да. Все, бля, это... Вот это. А дом-то построил не ты. Я строил здесь из нуля, я был. Дом, ты С нуля я здесь строил, я здесь работал. И здесь сетка был, все. на Светкины деньги. Ну какая разница, какие деньги? Он Давай бля, отойдем. голову открутил, вот. Ты сядешь, ты понимаешь? Ты не боишься? Я уже готов сидеть. Ночами здесь ночам сидеть. А зачем тебе здесь? Зачем здесь ночами сидеть? Я не пойму. Она не может смотреть на это все. А теперь будешь своим любовником. У нее нет никакого любовника. А поля будешь штучка, зараза, бля, кончена. Я не думала, что ты такой дурак вообще. Блин, лайка фаромӯш накунед бародаро, хеле барои канал муҳимае. Албатта ки ман намедонам бародаро ин видео кай баромадагиа, лекин ссилкае ки дар ма роӣ кардан дар вақти сёёмкаи видеои ма дар ҳаминҷа 11 соат пеш видео опубликоват шудагиае. Дар инҷа хабари пурра нестае ки чӣ рух додагиае, лекин мо метавонем абзор карда гап зада ки дар инҷа чӣ рух додагиае, аз суханҳое ки дар ин бача дар инҷа мега. Лекин пешаи ман ин бачаро гуфтанем ки ранге ки кам ҷинзадагӣ дорӣ ё ин ки ягон хуни ғажди дигари дар танат ҷамъ шудагиае, сарат гарини вайрон будае, биза бара ширкати шифо ҳиҷома ва тамоми лавозимотҳое ки барои худ дар ҳамин ҳолат дар кор айта, аз тасбеҳу ҷойнамозу китоби Қуръон сар кардагиам ки 10 ашёра ба эвази 2900 рубл метиянта ва плюс как раз фоида дора. Ҳиҷома, массаж, фитабочка бепул дар асоси ҳамин скидка. ва и ба хотири моҳи шарифи Рамазон кардагие. Так что шанс аз даст нате, ра асабота ором ку ва дигар бародаро шумо дам то қайдане метонен истифода барен рақамашон дар болои экран. Акнун бародаро тамошо мекунем видеора. Вақте ки одамо роӣ мекунанд меган ки пул шадодагӣ нестанд, ки да чон кардагиян рабочикоай барои ҳамин кора кардагие.
лекин не бардоро бояд мо дар инҷа хуб диққат битем. Ана и гапша ина и гапа Она заслужила. Что она заслужила? Зачем ты это сделал? ана заслужила и гап дар бораи духтар рафтистай далши Заслужила. Зачем ты это сделал? Заслужила. Я его негде жить буду. Зачем иди что это? Нет, ты зачем это сделал? Тебя же посадят. Ты не боишься, что ли? Я уже готов сидеть на сейчас. Ну, дурак ты. Нельзя сидеть до утра. Ну, дом-то не ты построил. Дом я должен здесь сидеть до утра мега яне ки да бирин шитега чи гап шитеги да бирин мондага чи ба это не ты построил, ты понимаешь? Трудился здесь, душа Что ты положила. там трудился? Ты не знаешь, что я трудился. Ты сама знала, я здесь, бля, один, бля, крыши делал, все делал. Вот это да. Все, бля, это... Вот это. А дом-то построил не ты. Я строил здесь с нуля, я был. Дом, ты С нуля я здесь строил, я здесь работал. Здесь сетка был, все. яне ки дар вақти ремонти ҳами хона и одам будай но далш рафтана гап дар бораи ремонт нарафтеса хушрӯ гӯш кунед ҳозир брат агар дидеса боши видеоро габор хатима алоқа бирома хайти як барномаи хушрӯ кунам хуб буа ба забони худ бифаҳмоне бу дигарай номои бачини фаҳмидагимон ҳозир абзор мекунем Светкины деньги. Ну какая разница, какие деньги? Он, Давай бля, отойдем. голову открутил, вот. Ты сядешь, ты понимаешь? Ты не на светкини денги яне ки дар инҷа гап хона соҳиби хона духтарай ва дар вақти ремонти и бачаам дар онҷа будагиай барои чӣ будагиай ҳамчун коргар ҳамчун рабочӣ ҳамчун ки нигоҳ кунед не ҳамчун коргар не далши гӯш кунед Деньги. Он, Давай бля, отойдем. голову открутил, вот. Ты сядешь, ты понимаешь? Ты не боишься? голову открутил чию Готов голову сидеть. Ничего нельзя ночам сидеть. А зачем тебе здесь? Тебе это... Зачем здесь ночами сидеть? Я не пойму. Она не может смотреть. ман мегам ман тайёрам ки бишинам аз он ида ки ман дар инҷа шабо мешинам яъне ки чӣ гап шидагие ки и аз хона берун монда ва бародар агар мара гӯш кунӣ барои ягон хеле корое ки ту кардистӣ ва барои ғазаби тура ман уже фаҳмидагим ки чӣ гапай далши видео розӣ мо тамошо мекунем но пешакӣ мегӯм та ки барои оне ки ту кора кардистӣ ва барои он чизе ки ту рафта шитанда тайёрӣ арзандаи у нест ҳуй бихӯ бачаҳо ба куҷоатон фикр мекунед На это все. А, теперь будешь своим любовником. У нее нет никакого любовника. А то я буду считать, сучка, зараза, бля, кончена. Я не думала, что ты такой дурак вообще. Блин, лайка фаромӯш накунед бародари хеле барои канал муҳимай гӯш кардан ҷои муҳим шав яъне ки дар ӯ мошин дар истодагия пеш хонаш наомадааста хона сӯхтаста вай мега қади любовникаш мешина нигоҳ мекунам яъне ки гап дар бораи чанд қадаре ки ман фаҳмидам ай видео гап дар бораи рашк рафтеста яъне ки ба фаҳмидагии ма и хона метавона ки хонаи арӯси ҳамин бача боша ки дар як ҷояги дар ремон пемон карданшам и бача ёрдам кардагиай барои хонаи хичона хонаи арӯсшак ва бо ягон каси дига хати крутид вертид кардагиай и омада хонаро дар додагиай ҳамин қадар мо метавонем хулоса барорем ва иам вероятности 100% надорад яъне ки аз гуфтаҳои амиё мо метавонем чунин хулоса барорем лекин агари бародар боша свобод набоша умедворем ки озоди ту озод бошӣ сразу мо дар алоқа биро ки чӣ гапай дар инҷа видео баромадагиа дар интернет 28 феврали соли 2024 яъне ки по сути видео навай узша ман намедонам чӣ гапай кайф шидагиай чӣ кор шидагиай боши агар худ биро агар успед накарда бошӣ биромадан ай россия тра аллакай уже ба фикрам ки кулуд кардагиам мутаассифона ва бародаро чунин хатогиҳо накунин арзанда нест ягон арӯс парӯси рӯсу ягон чиз дига барои раштон барои чистон бихезен шумо ҳаёти худтона бисӯзонен и сӯзондани хона иҷда ҳаёти ҳамин бача сӯхтеста урӯз ус беста ҳозир шумо дидестен ки даже духтарои худмонам барои пасанини откриташ духтарои худмона ябор бинед ки чӣ коро кардестен ки ҳол бо урусай ҳаёттона насӯзонем бачаҳо ҳаёттона видеои дигари фиристодагиро нигоҳ мекунем дар бораи чай яъне ки дар инҷа мо дидестем бародаро штурм рафтеста шутурм дар бораи чӣ яъне ки тамошо мекунем аввал бо шумо баъд абзорш мекунем
ФСБ. این بچه در پشت در ایستادگی با فکر میکنم مثل فروخت دیگر رو چی باز تا اخ چند پیش کردن. اینترست همه را باشکن پرتاب میخوام کسان و بچه هم خیلی رفت دستش پشتی برش با فکرم فروختگی چی یعنی که ای کوچه ای خونه ای ماشین بیرون لبوی جا обши рафтестиян қабида дани қатияи ва албатта ҳозир мебинем пурра маълумот метиҳем ки чӣ гап пайда иҷа дар рӯз 1 миллион 800 000 просмотр гирифта действительно ки одамода савол пайдо мешавад ки чӣ гапа мигранты сюда едут тысячами ежедневно. Никто не интересуется. Вот дар комментариях сразу мигранты. Энк действительно, хама мигрант, но дайджа фамилиян дакура ки чӣ гапай кияи дайджа. Правильно? Мигрант гуфта сразу он тоҷику, узбеку дигар шуда назар мигрант. Ошибка безеби ин новости дар чие ки просто ҳамин хел нишон метан задержаниеро ва хиди новости нест чӣ гап чӣ кор шид дальнейшие события дальше муҳима дальше ҳоз гап мезанем бародаро чанд қадариша ки метонем то куҷоира ки маълумот ҳаст мода миша вообще да кафе просто наша кофтан. Так, информация, что тут происходит. Так, Русиш баъдан ба шумо тоҷикхатӣ мефаҳмонам. ФСБ России в взаимодействии с Росфинмониторингом и СК России ликвидирован международный канал ресурсного обеспечения МТО Катиба Таухид вал Джихад, запрещенный в нашей стране. В результате проведенных мероприятий на территории 22-й российский регион задержано 49 участников пособнической террористической сети, причастных к сбору и перечислению денежных средств на нужды действующих в Сирии боевиков. Яъне ки дар бораи одамое ки бо боевикои Сирия ҳамкорӣ доранд, яъне ки дастгирӣ бо чунин одамо рафтага даиҷа. но даиҷа 100% ку маълум намешавад ки кияй чияй чӣ кор шуда, яъне ки бояд таҳқиқ шава. Но хайози мебинем ки чанд қадар дания даиҷа. Кроме того, отдельные из них с использованием интернет-ресурсов распространяли радикальную исламскую идеологию и оправдывали терроризм. Деятельность пособников координировалась эмиссарами МТО, находящихся в Сирийской Арабской Республике. Следственными органами возбуждены уголовные дела. Оперативно-розыскные мероприятия и следственные действия продолжаются. Ман фикр мекунам ки дигар эҳтиёҷ ба тарҷумаам нест, аллакай худтон фаҳмиден, яъне ки одамоеро даиҷа дастгирӣ кардагианд ки гунаҳгор, яъне ки даиҷа гуфтагӣ нест подозреваемӣ, яъне ки просто одамоеро ки уже кор мекунанд, подсобникӣ кардагианд бо сирийский. Ва даиҷа яъчи дигаш на он қадар хуб ба назар мерасад ки чӣ хеле ки шумо дестем мега ки бо истифода кроме того, отдельные из них с использованием интернет-ресурсов распространяли радикальную исламскую идеологию и оправдывали терроризм. Яъне ки даиҷа одамои будагианд ки ягон чизи динӣ паҳн кардагианд, оправдывали мега, яъне ки чӣ гуна оправдыват кардагианд, инро агар суд бишаву дар суд таҳқиқ кунанд, ягон чӣ дига кунанд, бо хубтар мешава фаҳмида. Лекин ман фикр мекунам ки мутаассифона на судча мебинӣ, на ҳеҷ чиша дар ин вақт замон ҳозир чӣ хел гирафтистай. Муҳоҷирота чӣ гуфтанем? Эҳтиёт бошен. Просто эҳтиёт бошен. Мусалмон буданам ҳоло дар ин замон дар Россия аллакай проблем ниай. То мисол ай Чеченияу Доғистон нести ки дар телефонот ягон чизи исломӣ биёвану ту бугӯӣ ман мусулмонам бароям ҳастай. Бароям хотир дига одамора уже просто барои ягон чизи чӣ хеле ки дар телефоншон мо дидем ҷа история гузаронданда, ягон суханои диниву исломӣ боша уже ҳамира метавонанд ки яъне намедонам ба кадом чӣ мега оправдуват кардагианд, яъне ки дастгирӣ кардагианд кори ресора и чӣ гунае мегум ку ино агар ки суд шаву расследование браву доказат кунанд ки ина ҳамин тариқ, ина факт, ина ихе дастгирӣ кардан, фаҳмида мешавад. Лекин дар инҷа чунин подробности намерава. Албатта барои ҳам хотир хеле ҳам эҳтиёт бошен бо телефонотон, асҳобина вақте ки ягон таможни мегзарен дар ҳоли граница гузаштан дар ягон ҷои дига ва
ман мехоҳам дар ҳамин ҷоя комментария як одама бихонам ки дар охирон видео нависондагӣ буду ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. як видео буд дар бораи оне ма кардам ки дар муҳоҷират мақсад нигоҳ кунен аз ҳуқуқи худтон талаб кунен, рафтори бад нисбаттон накунан. Ва як комментария дар ҳамин ҷоя шида ки ман мехоҳам дар бораи ҳамин комментария гап занам, фикрҳои худам бигӯм ва каме таҳлил кунем ин комментариро. Менависам Дима фаҳмидин? Дима 4728 охай наёен ҳами Россия. Дима? Бале, Дима пародия. яъне ки и одам уже тоҷикай маълумай ва номаша Дима нависондагиай ва уже настрои и одам чӣ гунай понятнай чӣ гунай уже фаҳмидин худтон. охай наёен ҳами Россия. Иқа ҳичка файрод накардааст. ҳич карам ҳамису Россия 100%ай ҳаматарафа. бисёриш новид мекунанд ки моро ғам метан. ҳами ҳар каса ай худаш зависид мекунад. мо ҳамиҷа 15 солай гаштем. ҳичи проблема нест, ин набуд. Ту мунофиқи Дима. Барои чӣ? Барое ки ту дидаву дониста дурӯғ мегӯӣ. Ту дурӯғ мегӯӣ. Агар ки мо просто бигем ки дар муҳоҷират да проблема ҳастай бораи муҳоҷиро, ты гапи моро бовар накунӣ. Пас и чиай? На 4 иностранцев составили протоколы. Иш чиай? Иш чиай? Иня иш чиай? ё ҳамаш дурӯған? Ва як чиз дигаш. Ҳамаро ай худаш зависид мекунад. Бале. Ҳанами гап, ҳами видеои мо ҳам ҳамида буд масъалаш ки аз худтон зависид мекунад бародаро, кӯз наестен ки мегӯтон. Ҳами видеои мо маънош ҳами буд. Ки агар ҳамун видеода ки та ҳами гапта нависдагие ки ман та дар ҳамун шортси ман нависондагӣ буди ки ман дар ҳамун шортс гуфтагӣ будам ки мегӯянд ки сари хама шамшер намебара, и гап дурӯғ аст, ҳар та хам кунӣ аз ҳуқуқитон талаб кунем гуфтагӣ будам. Яъне ки ту гуфтест ки ҳар каса аз худаш вобаста. Бале. ҳурматат мекунанд, нисбат проблемаи сахт намешава, дар ҳоле ки аз ҳуқуқи худ талаб кунӣ. Бале, аз худ вобаста. Ва онеро мегӯяд ки хай наёен ҳами Россия, ҳич ка файродтон накардааст. Шарт нест ки як кас файрод куна бабирай. Фаҳмо? Ва та ҳам ҳақ надорӣ ки бигӯӣ ки хай наёен ҳами Россия. Фаҳмо? Ва та 15 солае ки дар ҳамун ҷо бошӣ, ту гражданство дорӣ. Фаҳмидӣ? Транги рамзия мелеси. Фаҳмо? Барои ҳам хотир инаи хеле гапҳо гап мезанӣ. Против ҳамватанои худат. Ва дидаву донисто дурӯғ мегӯй. Ту дурӯғ мегӯй, ту шайтонӣ. ҳуқуқи шаҳрвандӣ ҳаст, бояд мувофиқи закон иҷро карда шавад. вақте ки иҷро намекунанд, бояд муҳоҷир талаб кунад. муҳоҷират дар ҳама ҷаҳон, дар ҳама кишварҳои рӯи ҷаҳон муҳоҷир ҳаст. Дар ҳама кишварҳои рӯи ҷаҳон. Ва на дар ҳама ҷо чунин рафторай ба мисли Россия. Ман ҳам муҳоҷирам. Ман муҳоҷире ҳастам ки дар як чанда чунин кишваро ма будам. фаҳмо? Дар як чанд кишваро ма будам. лайка фаромӯш накунед бародари, хеле барои канал муҳимай. Ва ман одаме ҳастам ки метонам гуфта. Ту 15 солай дар Россияи, мегӯи чӣ гап нест, 15 сол дар Россияи ту дига ҷоро наидаи. Ту бихе биё Великобритания, Америка бира, Франсия бира, як ҷои дига бира, ту просто бин ки нисбати муҳоҷир рафтор чӣ хеле. Шайтон. Як саволи оддӣ метам. Тоҷика чурка намеган дар Россия? Меган. Вақте ки барои квартира гирифтан занг мезанӣ, намеган ки славянам или другим даём квартиру намеган. Вақте ки кор мерад, националността намепурсанд. Квартира гирифтан мепурсанд ки ту сафеди, сиёҳи, тоҷики, узбеки, руси мепурсанд. Квартира снимат карданӣ шидӣ мепурсанд. Кор дар рафтанӣ шидӣ мепурсанд. Дар прикол агар ягон одама пас задан, тоҷика мисол меоранд. Не одевайся как таҷики или будеш работать как таҷики. Или агар ягон кора безеб карда бошанд, ягон доми безеб, ягон стройкаи безеб, мегӯяд ки строили как таҷики. Агар ё ки сум надошта бошанд, ё ки ягон кори чӣ боша, ну отдай там таҷики пуст делают, мегӯяд. Нету деньги пока. Нету денег пока, отдай там пуст таҷики делают. Мефаҳмед? Третий сорт, сеюм ҳол чӣ дай? Ира и фактай, ира отрицат накун.
вақте одам мебурое ки тира отрицат мекунӣ ки ҳамин хел рафтор несте, ту мунофиқӣ. Дидаву дониста дурӯғ гуфтеси. Айб айда ту. Айб. Ман чизеро ман нагуфтестаму гуфтама тасвир кунам. Ман чизеро ки дидестам, ҳамуро гуфтестам. Ман ай соли 2012 дар Россия будам. Ай соли 2012 ман ай ҳаво гап намезанам. Ва ҳо марам шатакаш кардагӣ нестам. Марам нехе упол лёжа мондагӣ нестам. Ва чӣ хеле гуфтеси ҳар кас айхел зависи мекуна. Ҳо ана муам ба хотири оне буд ки ба хотири оне набуд ки давҷа хати муҳоҷир хуб рафтор мекард. Ба хотири оне буд ки ай ма зависид мекард. Ва мақсади ма чия? Ман ҳам тамошобин ма ҳамира гуфтестам ки бародаро лапухак нашин. Оиста, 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 оиста. Ба зурӣ не. Ба вежливост. Просто ҳамин калимае ки гуфтана ки командир почему? За что? Причина. Ҳамин гапоро гуфтан ягон ҷои чизиш надорад. Ва ҳамин гапоро калимами чунин саволоро додан уже кора дигар мекунад. Уже бачо ман мотоцикл хати мегаштам дар Москва, права надоштам. Права надоштам. Вақте ки ман мекардам мегуфтам чӣ ба ман кардӣ? Просто ман мекардам мегуфтам чӣ ба ман кардӣ? Фаҳмидӣ? Уже гап дрози бад мешид, бра мегуфтам биза бра. Ё ки нигоҳ мекардам ки ҳади бад рафтеса, уже ма бой метам, уже ма ҷихида наметавонам, я 500 рубля меҷихида мерафтам. Хай дигар ё и тараф ё у тараф. Но штобе ки мотоцикла бигиран, ту документ надорӣ. Вообще то у дараҷаро намефаҳмед ки то у дараҷаро намерафт ки бифаҳманд ки ман права даже надорам. Мотоцикл ҳеҷ ҳуҷҷат надорам, фақат документи купля продажаи тамом. Барои чӣ хотир? Барое ки анаму саволе ки якум ки ман мегуфтам ки чӣ ба мара ман кардӣ, ҳамин уже настроениеро дигар хел мекард. У одам мега о подожди, и уже медона. Барои чӣ? Барои он хотире ки вақте ки тира маҳн мекунанд дар пости гаи фақат ҳақ доранд ки просто так маҳн кунанд. Ай пости гаи берин маҳн кардан бояд ки причина боша. Барои маҳн кардан причина боша. Ва ҳар одам намедона ира. Ва одаме ки намедона вақте гаи маҳн мекунад ҳамин савола наметиша, ӯ мега о лоха ёфтам. Любой хе анамҷа сари хам мегӯй ку сарта хам ка анамҷа мегӯй. Вақте ки ту мепурсӣ чӣ ба мара маҳн кардӣ, мега о подожди. И медона ки дар пости гаи просто так маҳн мекунад. Дар дигар ҷо бояд ки причина боша. И уже медона мега. Уже мефаҳмаму ки и медона. Ва қади ту соответствующий закон ҳаракат мекунад. На ҳама ҳолат, на ҳама ҳолат. Мешава ки корот уже намешава. Мешава ки маҷбур мешавӣ ки ягон 500 рубля битӣ. Но ҳамин кора карданаш хубтара чем аз оне ки намекунӣ. Имрӯз як кас пурсид ки чӣ ба мара маҳн кардӣ. Пагая 2 кас, пагая дига 5 кас, пагая дига 10 кас. Ва ҳамин хел мешава количество зиёд. Ва местан гаёх чом яке тоҷико ҳам дига ҳамаро медонанд. Мепурсишон маҳншон мекунӣ, ҳамаро баловуре медонанд. Ва тие ки имрӯз як калима пурсида будӣ, пага 2 калима мепурсӣ. Ва ҳамин хел системаро шумо миният мекунед. Ҳадаф, мақсади ма чӣ буд? Ки бародаро гап занен, аз ҳуқуқитон талаб кунед. Тамом, нем қадар чӣ? Агар ки ҳамин гапи ма хато бошад, ту бубро бугӯ ки гап хатоае. Ва абаснават кун ки гапи ма хатоае, тавсияву совети додагии ма хатоае, ма публично бахшиш мепурсам. Неми гапое ки ма гуфтам, бубро бугӯ неми гапое ту гуфтеси хатоае, ма публично бахшиш мепурсам. Неки абаснават карда бутонӣ ки хатоае. Фикри хатон дар комментария бинависед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Дар видео лайк мондан албатта ки фаромӯш накунед. Холиков меня.